Бес нагзарон, я минут бес, то охирша гӯш кам видеоро. Дар дили нияти ба хонаи Аллоҳ омада надорӣ? Дар Москва қарор дорӣ, дар кадом шаҳри Россия қарор дорӣ, фарқ надорад. Дар Тоҷикистон ҳам ки бошӣ, беҳтарин шанс ва беҳтарин нархҳо, ай ҳама арзонтарин. 27 рӯза аз санаи 15 март то санаи 12 апрела, ами даҳаи охири рамазона полни дар хонаи Аллоҳ мегзаронен. Ай байни даҳаи дигим мебиёен, даҳаи охира полни мегзаронен, бо баъди вай идам мегзаронен, ба санаи 12 мерен. нигоҳ кунед, нархш $1600 ай. Кадом нафаре ки аз номи Исмоил Тоҷик гап зана $50 ҷошта скидка мешава, $1550. як чиза нагуфта намонам бародарои азиз. Беҳтарин ширкат ин авози мо худ мо қати ҳамин ширкат омадагем, дар ҳамин группаи мо 68 нафар ай, бо як группаи дига аз Ташкент омадагем ва 40 нафаран, вало алам намедонам 40 чанд нафаран. Дар умум ай 100 нафар зиёд омадагем. Гостиницаш наздиктарин гостиница ай. Ай ҳамин гостиница то ҳамин Масҷидулҳарама 2 минута мебиёед. 2 минута мебиёед. Дар Мадина рам боша ҳамин гостиницашон бениҳоят наздик ай. 2 минута мебиёед, намозта мехонӣ, тоату ибодатта мекунӣ, бо меброи меравӣ. даи $1550 дохил мешава 5 литр оби замзам, якта эҳроми дига. Аз номи ман гап занен, бо як эҳроми дига туҳфа карда мешава. возможност дошта бошӣ, пул дошта бошӣ, нияти омадан дошта бошӣ, беҳтарин шанс ай бародар. И хеле нарх дар моҳи шарифи Рамазон дига намеёвӣ. занг занен на рақамо дар рӯи экран. чӣ маълумоте ки дар корайтон қатъиян бародар гап занен. як чиза нагуфта намонам ки беҳтарин роҳбаладо доранд. сами главни роҳбаладошон таҷрибаи коришон ба қувват ай ва плюс бо саводи хуб доранд, илми исломии хуб доранд, хуб мефаҳмонанд ки ҷо ина мо мисол сайру сайёҳат дар Макка рафтем, бовар ки як хеле дарс гузашт ҳамин Муҳаммад Фарух, як хеле фаҳм мондак мона ки ҳаёти ман намеравад ҳамун ҷое рафтагим. дар Мадинарам ки будем ҳамун хел зудхайна видеоша дар канала мондагим, бо чихе Муҳаммад Фарух мефаҳмонанд, ҳаматон дуроем бинем, бо роҳбаладошон чихе мефаҳмонанд, ҳамунҷа сиёнка карда мондагим, дуроем бинем. Бо номи ширкат Рамазон Турай, рақамо дар рӯи ними экран мебро, занг зане ҳамроҳшон суҳбат кунем. бес нагзарон, як минут бес, то охирша гӯш кам видеоро. дар дили нияти ба хонаи Аллоҳ омада надорӣ? дар Москва қарор дорӣ, дар кадом шаҳри Россия қарор дорӣ, фарқ надорад. Дар Тоҷикистон ҳам ки бошӣ, беҳтарин шанс ва беҳтарин нархҳо, ай ҳама арзонтарин. 27 рӯза аз санаи 15 март то санаи 12 апрела, ами даҳаи охири рамазона